Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Бародару ҳамкаса хубен? Тинҷен? Саломатин хубай? Хеле ашид бародарои, хеле видео карги набудем. Хоб, ана дар Германия қарор дорем оз бародару. Дар Германия дар пароми Путгарден. Пароми Путгарден бародару тарафи чӣ рафтисам? Тарафи Дания. Дания ки бо пароми уҷаш Хелсинбург мешавад. Ай Путгарден тарафи Хелсинбург рафтисам. Хай бародарои, хеле видео дар ютуб бисёр ая. Ана видеои моро тамошо кунед. вале хеле бародаро ки ҳозир иншоаллоҳ нишон метавам, мумкин баъзе бародарое ки нав паром мисол мегзаранд, ин ҳози нав як бародари ё қирғиз буд ё узбек. Нав ҳози дар паром вохӯрдем, дар ҳамун ҷои регистратсия вохӯрдем. Хай ӯрам намедуна бечора, на якум бора меоя, чӣ хеле намедуна ки мақсад ҳамун листа чӣ хел заполнят мекунад, чӣ хел пурш мекунад. ҳозир дикаса бигем ки хай алҳамдулиллоҳ нишонаш додам, пур кард коғазша. Дикаса пур кардем, манам ба хизмат пур кардам, ба орам бо айрӯи ман дид мисол пур карданда. Гуфт ки якум бора мегзарам. Ина ақафои ман истодагия. Ана иншоаллоҳ ҳоли бо тарзи дар тахограф чӣ хел парома мемонӣ, ирам сёмка мекунам. Барое ки шояд ҳастанд бародарои хидмат навкорое ки иншоаллоҳ дар коршон мешавад. Аки бародари хеле ки ҳеҷ кай шиками модараш ҳеҷ чиза медонистагӣ набурмадай. Худо раҳмат кунад гузаштагони устоди мана, устод манам онҷо омадам, устод гирифтем онҷа қати як баробар гаштем. Абдуқодир, худованд нигаҳбонаш бошад, орам дар ҳамин раҳрӯай. Хай худованд ҳамаи моро нигаҳбон бошад, дар ҳамин раҳим ҳама ба сафарем. Ҳамурам чӣ хел ман омадам намедонистам. Қати ҳамун бародар омадем, шиштем дар мошин, қатиш гаштем. Гарчанде ки шофёри медуни тӯрам мақсад профессионал ё не ки хеле ки ин шофёри чизо бародаро профессионалӣ надорад. Сеама ту намедунӣ. Алҳамдулиллоҳ ман қати ҳамун бародар гаштам 2 моҳ. Худованд раҳмат гузаштагонша бисёри чиза омӯхтам ай ҳамун бародар. Хоб, паром гузаштем, ай тарафи Италия гузаштем, тарафи Катания, Ситсилия гузаштем. Хай бародарои гузаштагиам медунанд. Аммо Италияра ахир онҷа, ахир мераем, аммо бигем Италия дар харита ранги як мӯзаи. Фаҳмидед? Аммо ахиришда тарафи Ситсилия мегзарӣ. Ана гузаштем дикас қати ҳамун бародари Абдуқодир. Рафтем онҷа бор холӣ кардем, бо авс бор гирифтем, гаштем омадем. Чанд бор хай мисол паром гузаштем, мақсад ки ёд гирифтам. Хоб, чӣ гуфтам, ҳеҷ кайра ита медонистагӣ нестак. Таб гӯя ки хай меоя як устод қати мешинӣ, як бародар қати мешинӣ, ёд мегирӣ. Ина ҷура ёд гирифтем, алҳамдулиллоҳ. Ино ҳозир бо ман ҳамеда навор мекунам, видео мекунам, чӣ хел мегзарӣ, хоб, ва чӣ хел парома маҳкам мекунӣ, чӣ хел парома ҳӯй мекунӣ дар тахограф. Иншоаллоҳ ҳозир видео мекунам, тамошо кунед. Хай мебинед чӣ хел мекунанд ила. Оли аки бародар ина қирғиза дар қафои ман истода, ё қирғиза ё узбекай намедонам, оли бечора аки намедонам чӣ хел кунам ила. Хай қафаам мондамаш ки нами хеле мехе ки ягон қинӣ надорам, медороя ҳамҷа тахографо мисол ввод автомобил, чикор мекунӣ мисол мегзарӣ, гапе нест. Хоб, дар ҳаққи мо дуогӯ бошем бародаро. Аввалаш ҳамин, аввал ки дар ҳаққи мо дуо кунед. Иншоаллоҳ морам ғарибо дар ҳаққи шумо дуо гӯем. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Баъд хеле чӣ гуфтанем бародаро. Баъд ҳам блогерои худ мумкин мегӯянд ку бародаро таи 90,000 шидем, 100,000 шидестем, қарибай. Камтар га подписатсия кунем, мо 100,000 мешем. Аки бародар мо дурем ба ин 190. Мо нав ҳамин 3 зиёдтарак шидестем. Хай дастгирӣ кунем бародаро, лайка биҷиқен, дастгирӣ кунем. Камтарак га подписатсия кунем, ақаллан 4,000 шем. 4,000 шем мо. Мешавад иншоаллоҳ.
4 мешавад, 5 мешавад. Аки бародаро китайцо дамо подписаться намекунанд. Китайцо мақсад моро дастгирӣ намекунанд. Ҳамин тоҷикои худмон ягон бародари забони моро мефаҳмад, дастгирӣ кунед. Иншоалло ҳози очрада истодагием. Бояд ки ана чӣ хела линияда, ами линияо да мести файрод мекунанд. Мисол аммо линият омад файрод мекунанд, мегзарӣ меравад. Пешо қафо мегзарӣ меравад. ҳозир иншоалло тамошо кунед чӣ хел мешавад. Аки бародаро инҷа Германия дурмадани бигем ки линияе ки барда карабл медироянд фуруҳо. Фуруҳо да карабл бояд ки дар киштӣ бираванд свор шаванд. Дидем? Линия ҷа чанд линия мисол аз 1 то 26 линия амиҷа. 22, 23, 24 мужа мон истодагим. Ина михе истодагиан қатор баъд амиҷа файрод мекунанд. Файрод мекунанд ки ку кадмет мақсад очрад кадмияй меояд. Як лав файрод мекунанд. Бо ин ҳамин мошини ҳозир як истодаги оян нав омадан истоданд. Уже як группа буд бирафтанд анаки бояд ки навбати мо боша ҳозир. Бояд моро файрод кунанд. ин ами та майда майда дами лини меравад. ин файрод кунанд. Диди бояд чанд метре бо пеш меравад. Бо мои мақсад мести. Бо мести бо кайги файрод кунанд. Хоб ин ами бародаро ин файрод кард. Фаҳмидӣ? Ин светофор аст. Светофор дар ин тори сар мондагиай. Лини 24 линиёро дидем амҷа қаторха намедонам дар камера диёр ҳастанд нестанд, не ва филмсоз диёр нестанд. Ин ами хел навбат қатъӣ файрод мекунанд. Ай мо ҳозир холодильникимон, мошини ҳозир притсепимон бор дора. Чӣ кардагиай? Мақсад ки бояд ки да электрикӣ бомонанаш да. Вақте даруни киштӣ ки дур омадӣ мегиранд да электрикӣ мемонанаш. Хоб ин бародарон нигаҳ кунеда. Инҷа рақаморо дидем инаҳа. Ина 20, 22 светофор мондагиай да уҷа. Он ята наунҷа мондагиай рукавадид мекуна як кас. Диди таб шо зардак. О бародар рукавадид мекуна. Ана ки инҷа рақамо мондагиан. Ина 22, 23 ина инҷа мо истодагим 24. 24 да мо истодагим. Бародаро ин хеле ки вақте ки светофор амуҷа истода светофор ки савз шид ҳай мекунӣ. Ёки ҳо он аму мардаке ки амуҷа истодагиай аму файрод мекунад ки ҳай ки ина ёро файрод киста ки ҳай ки кадом лини қатъӣ ҳай ки бира мақсад ба даруни киштира да. Хоб ин ами хела як ин ҳозир моро ки файрод кунад бо моро ҳакӣ мекунем. хоб ина бародари файрод кард майда майда рафта истемал кард. ина мерем ҳозир насиб боша. инҷа як мисол чанд киштияй да. диди инҷа мо ай мо бародарои хеле ки ана ай мо холодильникай холодильникои мо ҳоз гирёнанд. фаҳмидем? ҳозир холодильникои мо гирёнанд бародаро. Бояд ки вақте ки дар киштӣ ки дур омадӣ бародар чӣ кор мекунанд? Ай дизел мекушанаш. ё дизел қатъӣ кор кардесан ҳозираш да. ин хеле бародаро чӣ хеле гуфтам инҷа ҳозир ай мо холодильникай фаҳмидӣ? Холодильникай чӣ кор кардистай? Ҳозир холодильникай дизел қатъӣ кор кардистай. Хоб дизел қатъӣ кор кардистай бародаро бояд ки дар чӣ монанаш? Дар электрикӣ. Ҳозир медурои дурун инҷа уҷа бо ҳастай одаме ки мисол исбугӣ мебарад ҷое ки разведкай бо ҳам кабелои дурозай мегиранд мақсад вай мекунанд. Ису правда киста мега диди?
Линии мега хайк то ахира. Анаки ин линие ки озимо мерам ку. Ин линии бародаро чӣ дора? Интари разведка дора, кабел дора. Фаҳмидӣ? Кабел дора. Мегира дар ҳамун чӣ мечаспониш? Мегири дар ҳамун холодильник мечаспониш. Инаки якум мошин ин параи тарафи дасти чап мошини мана. Инҷа линия дора бародар. Дар ҳамин линия меои местӣ. Ина ҳа, ина линияи тари дора, ана кабел. О, наму пештар бурам. О. Инҷа ҳамун қимерае ки ҳамин дарта базу рӯй мекунӣ мефурӯяд. Инам қабас шаёбшим. Дидена? Ина бародар. Ана ки ҳозир тахографа. Ҳозир тахографа нишон метавонам ки чӣ кор мекунем ak тахографа? Дар паром мемонем тахографа. Хоб? Тахографа бародар дар паром чӣ хел мемонӣ тамошо кунӣ нигаҳ бозӣ. Хоб ина бародарҷон нигаҳ кунед чӣ хеле ки мебинӣ. 4 соати 12 минути дига ман ездӣ дорум. Хоб? Ана ки бародар нигаҳ кун. Чӣ кор мекунем ака? Бояд ки дар паром монем мошина ҳозир. Нигаҳ кун бародар. Поли мебуроем қафо. Поли қафо. Нигаҳ кун. Окера меҷиқем. Ҷӯш. Бинемш. Ина. Окера меҷиқем. Распечатка водитель 1 дамо дар кор нестай. Як дига мехамем. Распечатка автомобил. Ишам дар кор нестай. Бо мехамем. Вывод водитель 1 дар кор нестай. Вывод водитель 2 дар кор нестай бародарҷон. Вывод автомобил шид. Дидина? Ана чӣ кор мекунем? Окера меҷиқем. Окей. Аут. Начало аут. Дамо дар кор нестай. Дидина? Як дига поён мехамем. Ин диден суратака? Ин суратак бародаро сурати киштия. Дидена? Сурати начало паром. Начало паром. Аввали дурмадани киштӣ мешавад. Хоб? Меҷиқем чӣ? Мегӯ шид. Окей. Вывод чӣ шид? Сохранён шид. Ина бародарҷон тамом. Уже мо дар паром сохранӣ кардем. Поли мебуроем. Хоб, мебуроем. Окей. Ана нигаҳ кунед бародар. Диден? ай тарафи дасти рост дар бари боло сурати киштӣ бурмад. Дидена? Сурати киштӣ бурмад. Ана ки бародар и фаҳмида мешавад ки мо дар киштӣ дурмадем, дар паром мондем. Ана ки тамом. Мефуроем мерем болои киштӣ, тамодих мекунем. Бо дар вақти ҳозир бо омадан дурмадан бо нишонтон медиҳем чӣ кор мекунем бародарҷон. Хоб? Хоб ана ки бародаро даруни киштӣ бигем да дарунаш. Ҳеч кам несозем га. Мардам холӣ ҷай. Просто ин кафеш қиматтаракай. Инҷа мардум намеоянд. Фаҳмидӣ? Баъд инҷа як ҷои манзараи хубишам меяй ки аки ҷа камера мумкин безер нишон бута. Короче неми пеши киштия. Неми пеш рафтестем. Фаҳмидӣ? Инҷа соз нишон намедиҳад. Кабути тоза нигаҳ кун. Ой, пеш зиминдиёр омад. Ин 45 минут меравад. Чанд минуте меравад. Қарибем иншоалло. Ин параша маҳкамай. Глушитироша нигаҳ кун. Глушитирам. Вайш қарорай. Не болоша маҳкам кард. Я намемонам бурмаданӣ. Бахча ова нигаҳ кун. Ина ҷура
اینا او پارا دانیا یک روزی دانیا گذاشتیم اسمش شو دانیا شامل کی نمیدونم که او بازمون چخیلی میره واجه خب انا که برادر جون نگاه کن تاخوگراف تماشا کن نگاه کن این طرف ده سیروس صورت کشتی نشون داده سعی دیدی уже ما در کشتی ما یکمون میبرویم کشتی برادر فهمیدی چیکار کردن در کور закрит паром кардан дар кор яъне паром маҳкам кардан дар кор хоб медуроем окей бо распечатка не як я поём водитель автомобиль распечатка автомобиль не бо мехамбем вот водитель як не водитель д не бо як я мехамбем вот автомобиль диди медуроем начало аут и аут барои ремонт эдамо дар кор нест як я мехамбем конец паром нишон додеса диди камта мелардадастам конец паром чо мекунем окей ра меҷиқем ҷуро ина тамом вувод чӣ ина меброем ҷуро айҷа ина бародар хуб бародарҷон ина ки тамом меброем устоста иншоалло бумадан мегирем хуб дидем бародар ина бурмадем ай киштӣ ина миқа кор ина насиб боша ремента фромӯш кардем барамқа мошин чико кесай данг дора банд мега ремента ина бародарҷон диди паромо маҳкам кардем бурмадем данг мондем ина ки дания дурмадем дурим поездмо начала странаш кардам надуняму киштимо начала странаш кардам мақсад дига метунам ки ози ҳай кунам бирам оли 3 соати 43 минути дига вақт дорум фаҳмидӣ 3 соат вақт дорум бародар метунам ки ба ҳазори хушу бобуром бирам касое ки мефурӯшанд ин парковка местанд лекин ман наместам инро бигем ки иҷа таможниша таможние ки оз бигем ака ай карабод бурмадем дания медоем да ина бародар майда мегзарим мера ина мита дига иншоалло ки ягон проблема нестай навигаторта мегири ҳамун ҷоят ки барад то ҳамун ҷои мақсад ки ҷои борхорӣ кунита да хоб инаҷода иҷоза дод ки ҳайк мега набест хай бародар основной қазоқистон мегзарӣ ку хеле ҷой инаҷода таможни дания дидӣ оста ҷайдтари политсия як рост кардагия остаг мегзарӣ ина бародар дания гузаштем алҳамдулиллоҳ ки на бигем ки барфам нестай хай ҳамун баъзе ҷош хеле бигем барф ог шидаги будая бидай барфу ог шидае барф ог шидаги будая бародар ина дания дидӣ тамом ак метуни ҳайшка 110 фаҳмидӣ 110 ҳайшкине ки аки мошини мо 110 не ами 85 мерава
خب ما هم 85 کروز کنترل کروچات میکنیم تمام دیگه هم رولا میقپی پترهای گاز هم میگیری خودش دیگه میبرد. اما ماشینایی که 100 میرون یا 100 چند میرون 100 زیاد میرون از این میگذره منم میره و این مردک 100 زیاد میروه دیدی جرا این پرواز بده بو ماشین نیدرلند است ماشین نیدرلند برفش آب شدگی این از زمینای جای کشت کورش همش آب شدگی خیلی برادر جان دستگیری کنم подписаться که یا لایک یک کامنتاری بنویس یکم سوال داشته باشی با سوال بده این خیلی که برادر جان نشد همی تاخوگراف کو تاخوگراف مثال میای کی انا боли ба карабла вақт дорӣ ба киштӣ сувор шудан оли вақт дорӣ мисол вақти суворшавӣ оли барвақтай неки чо мекунӣ вақти ҳай кардани ту дар тахограф бародарҷон тамом мешавад вақтат камай то дар ҳамун паром дар киштӣ сувор ношудаи ки вақти дуҷа қариб омадестай ту дар киштиам сувор шавӣ ки вақти ту тамом мешавад бародар фаҳмидӣ барои ин бародарҷон меои дар ҳамун площадкае ки истодем ку парковкада ҳамунҷа мести смената маҳкам мекунӣ фаҳмидӣ барое ки вақти ту буд мешавад смената маҳкам мекунӣ бародар ҳамхе сменаи маҳкам мести дар ҳамун парковка то файрод кардан шува то мақсад даруни киштӣ файрод кардана ана ҷура вақте файродат кардан агар вақтат будам шид сменаи маҳкам кардаги ки езди тамом шид вақтат ҳама тамом шид дига аки ту мақсад бояд ки чӣ кор кунӣ 9 соата дам бигирӣ хеле аст бояд 9 соата дам бигирӣ смената маҳкам мекунӣ бародар мести вақти файродат кардан баъд нигаҳ мекунӣ ки чанд қад истодӣ мисол мегирем ки ина 3 соат истодӣ дар ҳамун площадка 3 соат истодӣ сменаро маҳкам кардӣ истодӣ 3 соат шид истодани тура ҳамин меои мести мошина ки кушти тахограф дар чӣ мешавад дар краватка мешавад дар ҳамун краватка ки шид уже ҳисобат мекунад тура уже тура ҳисоб мекунад ки ҳамин шофёр истод ту хоҳ шиштагирам бошӣ авқот хурдестарам бошӣ тахограф тура краватка ки нишон дод маънои ӯро дорад ки ту отдих кардестӣ фаҳмидӣ анака нигаҳ кардӣ ки 3 соат уже ту дам гирифтӣ ҳамунҷа тахограф меги 3 соат шидае ки тура файрод мекунам файродат мекунам бародар сменат маҳкам кардагиай ҳамхе смената ҳуй намекунӣ ҳамхе заводид мекунӣ ҳай мекунӣ бародар хоб ҳай мекунӣ мерай даруни киштӣ медроӣ чӣ хеле ки ман кардам ку ҳамхел окера меҷиқӣ распечатка водитель 1 дар кор нест распечатка водитель 2 дар кор нест распечатка автомобил дар кор нест баъд мешавад мисол ввод водитель 1 ввод водитель 2 ввод автомобил мешавад хоб ввод автомобил кишид бародарҷон окера меҷиқӣ окера аки гапои ман барои ҳамун бародарое ки навкорен навол яке меоем ки паром меоем ки чӣ кор кунем ҳамин видеоро бор дубор тамошо кун гоҷалагинам шава ҳамин сергапирам ки бишава бародар ягон чӣ мегирӣ барои худат вақте ки ту дар дуи мошин гаштаеста бошӣ фаҳмидӣ ана ки бародарҷон дуруни киштӣ ки дурмадӣ чӣ хеле ки ман паром открит паром кардам парома ҳуй мекунӣ тамом ин хеле бародар ки меои дар дуруни киштӣ ки дурмадӣ мошина намекушӣ мошина кушти ку мошин краватка мешава бародар намекушиш мешава баъзе мошинае ки ина мошини манам хелие зажигана мекушиву мошин ки мурд бо гируниш мекунӣ бо сраза дар молоток места тахографи ман ам хелие ин мошин ам хелие агар чанд секунде ки беста як 2 секунд места 1 секунд меставу
буд да чӣ мешавад? Дар краватка мешавад. Агар зажиганида гирӯ накунӣ. Хоб ана ҷура открит паром ки кардӣ, тамом дига мошинта мекушӣ, чизе ки дори лӯқпарта мегирӣ, меравӣ бародар дуруни паром, дуруни киштӣ меравӣ. ранге мо рафтем ку меравӣ, тамошо мекунӣ, дихта мекунӣ. Баъд агар мақсад каюта дода бошанд, ҷои ховравӣ метаванд. Фаҳмидӣ? Дар билета ҷои ховравияй. Меравӣ ҷура хов меравӣ. Чанд қайки бирая ки ту уже берун ай паром чанд қа истодӣ? 3 соат. 3 соат истодӣ. Ана дашти ҷура дар дуруни паром меравӣ ҷура, меравӣ. Вақти мерасӣ, ту бояд ками 9 соат дам бигирӣ асосӣ, 9 соат дам бигирӣ. Вақте ки дар паром ту мисол ина 3 соат уҷа истодӣ, 3 соати дига дар дуруни паром меравӣ. 3 соати дига дар дуруни паром меравӣ. Меброи бародар, смената ҳуй намекунӣ. 6 соат шид ки ту чико карда истодӣ? Дар дуруни мисол ай оддӣ худ ура ҳисоб мекунӣ. 3 соати беруни паром, 3 соати даруни паром, 6 соат шид. Хоб, ана ки бародарҷон, вақте ки киштӣ ки маън кард, вақти бурмадана дар кор кишид, смената ҳуй намекунӣ. Сменара ҳуй намекунӣ ва заводид мекунӣ, паромта ҳуй мекунӣ. Паром открит паром мекунӣ фақат. Открит паром чӣ хеле кардам ку? Открит паром мекунӣ, ай киштӣ меброи бародар, рост ҳай мекунӣ, парковка медроӣ. 1 соат вақт дорӣ баъди паром бурмаданат дар ягон парковка бояд ки ту то 1 соата вақт метунӣ, иҷозат дорӣ ки ҳай кунӣ, бидроӣ дар ягон паром. Хоб, дар ягон парковка. Дар ягон парковка ки истодӣ, ҷура медроӣ местӣ, ана ки нигаҳ кӣ. 3 соат дар беруни паром истодӣ, 3 соат дар даруни паром истодӣ, 6 соат шид. Фаҳмидӣ? Тахограф нишон медиҳад ки 11 соат бест. Бояд чӣ кунӣ? 11 соат ту бояд ховрай. Фаҳмидӣ? Ана ки бародарҷон 6 соати уҷрата ҳисоб мекунӣ, бо месси бародар, месси ҳам қаки озия минут. Ана ки ҷура нигаҳ кӣ, 6 соат истодӣ, 7, 8, 9, 10, 11. 5 соати дига дар берун местӣ бо. Фаҳмидӣ? Ай беруни парковка 5 соати дига местӣ. Барои чӣ шава? Барои ки 11 соат шава бародарҷон. Фаҳмидӣ? Бисёри вақт дар паром ки омадӣ, вақтат буд шаваду дар берун бестӣ, ана ай паром вақте меброи, тахографтара баъди паром 11 соатат метавад. Фаҳмидӣ? 11 соат бояд чико кунӣ? Бестӣ. Ана ки ҳозир бародарҷон, ситуатсие ки дар ман шид. Ман омадам 4 соат 30 минут ездӣ доштум. Фаҳмидӣ? 4 соат 30 минут дига ман вақти ҳай кардан доштум. Дам гирифтам дар уҷа. Фаҳмидӣ? Дам гирифтам бародар. Ана ки ай паром ки дар паром вақт доштум. Вақти дар паром бурмадам. Агар бисёр мерафтам, мана 11 медод. Не ки бисёр нарафтам бародарҷон, ман кам ки рафтам. Ҳами ин ай паром ки бурмадам, тахограф ман 9 соата нишон додистае. Ин ҳозир нишон додистае 3 соата 27 минут. Ҳаққи ҳай кардан дорам. Баъд чико кунам бо 9 соати дига ховрам. Фаҳмидӣ бародарҷон? Хай ин хеле ки ҳоз ман гуфтаистам, чӣ хеле аввал мегӯ ки эй якам чӣ гуфтаистае, сар вайрон мешавад. Фаҳмидӣ? Ин мегӯ якам чӯ? Мегӯ ака гапот оли мумкин баъзе бигӯяд ки ака ҳичта нафаҳмидам. Фаҳмидӣ? Не ки иншоаллоҳ ҳастанд касое ки мефаҳманд. Барое ки ваё дар ин кор, дар ҳамин система сар кор кардаистанд. Фаҳмидӣ? Ваё мефаҳманд. Барои одаме ки на кардаи дар ин тема нестай, ин гапҳои мекард, биё мега листаташки бичӣ, гуфтаистае бигзаронаш, мегзаронад меравад. Фаҳмидӣ? Ва бародарҷон, ин хелае ки бояд як видео кардам, кам хеле гап мезанам, наметунам хеле тез гап задан. Ба як видео кардем, баъд як бародар компютер навиштае ки ака мегӯ кино сиёмка дорӣ.
همون به تشویشی هستی همون استه گپ میزنی که مقصد که استه گپ میزنی. ما خیلی موزیم ما مختش دگیم ما همین فقط میگذاریم لیستات میکنیم در بیا که برقتی هم تاخو گرافت بره هم میگذاریمش خیلی نه که آدم میفهمیدگی میفهمه انشاءالله. نه خیلی اما راه رفتیسم برادر راه رفتیسم حالا اون چخیله هم کامیرا رو میانم این الحمدلله که نیسته برف نیسته دنیادا اوش دگیه کم اگه بعضی جوزا سفیدکی میکنه همون جایی که برف جمع شده بودکوش دگیه همونجا نشون میتونی برف هست راه دیگه نیسته 128 کیلومتر دیگه تا جای برخوری کنی همون دگیه برادر همین این خیلی خیلی کدوم میده که مسئله تخوگراف در کرشی برای پرام اونجا بنویس انشاءالله چند میدونستگیم جواب میدونم این خیلی برادر که تخوگراف همه ایران نمیدونم یک دنیای دایره یک نوک کار داره اما توی که واسه همون من گفتم اگر هم خیلی بکنی انشاءالله نروشنی نمیکنی تو فهمیدی نروشنی نمیکنی اما اومدی بینی که وقتت کمه ذکرید که سمیت محکم که بیام بوشا پرتو فهمیدی دور این کشتی که دور اومدی نچلا پرام که فهمیدی وقتی با اومدنت کشید اتکرید پرام که بینی که وقت تمام شده سمینت هوی نکرد هم خیلی برو بره پارکوفکا برو پارکوفکا بره در پارکوفکا چند که حساب که بیرون ایستادگی تا حساب که درونی پرام بدگی تا حساب که چند که دیگه میمونه با 11 ساعته تا که با 9 ساعته تا در بیرون نیستی فهمیدی نه که بسیار وقت تا 11 میتن وقتی که بود شد تا 11 ساعت میتن فهمیدی الان پیش هم میمونم پیش تمام شد نه پیش دیگه اینا پیش برادر دیدین کم کم که برف این پاره نه هست یکون بود کشیدگی میاد برف هست اتاق دیگه برف نیست راه رو سیاه شو خوی دوی خیلی برادر جونو خدا نگهبان تو باشه که بوجی خیلی подписаться کنی زنگولشه را بوجی برادر جون دستگیری کنی خیلی انشاءالله با این دستگیری شما قطعی 4000 شیم میشه انشاءالله دستگیری کنی برادر خدا نگهبان تو باشه